бародароне ки дар федератсияи россия шаҳри москва қарор доранд ва агар ба онҳо духтури дандон дар кор бошад ба ан ҳамин рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа ба онҳо муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. онҳо ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа мекунанд. бародарони тоҷик шуморо дастгирӣ хоҳанд кард. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол моро тамошо карда истодааст. имрӯз мо тасмим гирифтем як хабари нава боз пешкаши тамошобинон гардонем. имрӯза хабари мо оиди мақсад чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар ҷумҳурии тоҷикистон низ барои бениқоб гаштан чораандешӣ карда мешавад аз тарафи кормандои давлатӣ ва парлумони ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон низ ворид сохт ва ба кодекси ҷиноятӣ дар ҳолати паҳн кардани анҳамин беморӣ ва ҳозир мо дар шумо содда карда ҳамаша мефаҳмонем. бародарои азиз, парлумони ҷумҳурии тоҷикистон ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон тағйири иловаҳо ворид сохт дар ҳолате ки агар шаҳрванд ба анҳамин беморӣ сироят ёфтагӣ бошаву анҳамин бемориро дар ҷои ҷамъиятӣ ба дигарон паҳн кунад, дар ҳамин ҳолат ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ҳамон шахсият аз 2 то 5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад ва агар шаҳрвандон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва дар ягон ҷое ки гаштугузор мекунанд бе ниқоби тиббӣ агар ба роҳ бубуранд, бе ниқоб гаштугузор кунанд, аз 116 сомон то 290 сомон ҷаримаи маъмурӣ карда мешаванд. яъне ки дар кодекси маъмурӣ низ тағйири иловаҳо ба анҳамин сабаб ворид шид ва боз иҷа ҷарима таъин шудагие дар кодекси маъмурӣ дохил мешаваишам нисбати шахсое ки хабарҳову ахборотҳои бардурӯғ дар мавзӯи анҳамин беморӣ ба шаҳрвандон пешкаш мекунанд. яъне ба ин шахсиятҳо ба шаҳрвандони оддӣ аз 10 то 20 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад ва ба шахсони мансабдор бошад аз 150 то 200 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад. дар ҳолати бениқоб гаштан ё ки хабари бардурӯғ расонидан албатта ки ба кодекси маъмурӣ дохил мешавад ҷаримаш, яъне ки шаҳрванд доғи судӣ намегирад ва дар ҳолате ки шахс сироят ёфтагиею ба дигарон паҳн мекунад дидаву дониста аллакай ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ва сеюмин мақсад мавзӯъш дар бораи хабару ахборотҳои бардурӯғ бештар дахл дорад дар блогеро бигем агар хато намекунем, чунки ҳастанд. ман ҳамаро дар назар надорам, ман умуман ягон блогерда кор надорам. ира ҳамаи тамошобинои канали ман медонанд ки ман дар бораи ягон блогер гап намезанам ва не ки ҳамӣ бисёртар ба блогеро дахл дорад, чунки баъза нафарош ҳастанд хабарҳое мерасонанд ки ҳамун хабар дар ягон ҷо нест ва чӣ хабаре ки мо ба шумо пешкаш мекунем доираи қонун, доираи ҳуқуқ, доираи анҳамин беморӣ, мо анҳамиёро меомӯзем аввал, баъдан ба шумо хабари анҳамун офитсиални яъне абъявид кардагиша ба ҳамаи тамошобино пешкаш мекунем. ва анҳамин буд хабари имрӯзаи мо дирӯз як навор кардагӣ будем дар бораи қарори раиси шаҳр барои даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ. баъзан нафаро қайд карданд ки нав даъват ба баҳориш ба анҷом расид. ич хел мешавад ки тез боиш сар шид. даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ и мақсад аз моҳи сентябр дар назар дорад қарор. аз 25 сентябр бояд ҳар як шаҳрванд аз муоинаи тиббӣ барои хизмати ҳарбӣ гузашта шудагӣ бошад. ва бародарои азиз, кадомед ки суханҳои хуб гуфтен, комментарияҳои хуб карден дар мавзӯи чихеле ки ман дина қайд кардам ки ахир маҷбур мекунанд аз ютуб даст мекашем, дар ана ҳамин мавзӯъ хела бародаро дилбардорӣ карданд, ба корҳои мо муваффақият хостиянд ва суханҳои беҳтарина нисбати ма задиянд. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. иншааллоҳ вақт шид ман видео мекунам, видеои савол-ҷавоб. ана ҳамун комментарияҳоро ҳар як ташаббо мехонам ва раҳмати хидмат ба шумо мерасонам. бародарои азиз, дар канали ма юристиҷа ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем ва видеоро падилитса мекунем то дигаронам бохабар бошанд. дар паноҳи аллоҳ бошед. намакаса.